Салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони гиромӣ, якчанд нафари шумо хоҳиш кардем, ки нархҳои гуногуни дарвозаҳоро пешкаши шумо гардонем. Имрӯз мо тасмим гирифтем, ки нархҳои гуногуни дарвозаҳоро пешкаши шумо гардонем. Мо ҳарчанд ки нархҳои ҳамаи дарвозаҳоро нагузоштем, вале сурати онҳоро гузоштем. Рақамҳое ки дар болои экран мебинед, ба бародармон занг мезанед ва аз нархҳои гуногуни дарвозаҳо огоҳ мешавед ва агар хоҳед, заказ мекунед. Дӯстон, наворро то охир тамошо кунед ва дар охири навор навори зинда низ дорем аз ҷое ки дарвозаҳоро соз мекунанд ва шумо бо тамошои бофароғат, агар душвор набошад, барои пешрафти канали мо ва паҳн гардани видеои мо як лайкро зер кунед. Ташаккури зиёд. Ина замок, инами замок чанд мест, ака? 90 сомон. На, нархш хай будаста, бо дораи арзону қимату буд, яхушан аста аста. Ина ё чанд сумян ё чину дуранам ё замокҳои ман сердечко чанд суманам ё 10 сумя. Ина ё чи, ё чинум доран? Ҳамо, короче, дурумша. Хуб, ина як гило барои дарвозаам, ина барои решёткаву дарвозаву чанд месана кам ё донаошон? Инами чанд сум ам дона? 15 сум. Ина ё че? 10 сомон, 15 сум. Ё че? 12 сум. Ина як гили дарвоза, инаман решётка чанд? 20 сум донаш, 25 сум. Ина ё че, калонош чанд сум? 10 сомон. Ина ё чиян? Ё барои нам сару чиян? Барои чанд сумян донаша? 70 дирам. Ина ё чи, седаран ё дарвозаву дар чанд сумян ё ки? Майдаву калоно хеле нағз, 45 сум ая, 45 сум да. Ина дар замоки дигари 110 сомон. И дарвозаи ин як дарвоза иҷа дута ё якта? Якта не, не фаҳмидам. Ин ҳаме ки дидеси, ин чанд ба чанда? 4 ба 2 70. И чанд сум ест, ака? 3,5 ҳазор то бурдан часпондан шад. Дӯстони гиромӣ, бениҳоят дарвозаи хушрӯ дастай ина. Иш чи, иша намунад мерай? 4 ба 3. И чанд сум еста то бурдан? 4500 то бурда часпонданаша. Хоб, дӯстон, як маротиба дига мегӯм, ки рақамҳои дар боло экран мебинед ва ҳамин рақамҳо занг мезанем, бо суҳбат мекунем, мақсад нарх навора бештар ай бародарон мефаҳмем. Инам дарвозаи зар чанд сум, ака? 4,5. Чанд ба чанд ай? 4 ба 3. Ина, дӯстон, дар ҳамин ҷои дарвозасосӣ омадем. Боз инам дарвозаро ина краска кардисам. Дӯстон, ҳозир дар трезаҳо дарҳои пластикира ба шумо нархоша мегем. Хоб, дӯстони гиромӣ, даромадем дохили мағозаи, яъне ки дукони дар трезаҳои пластикӣ. Аслан инҷа ҳамаш треза тофтеста. Даршани ҳастай? Хай, даршани ва ягон ҷо заказ қатӣ мешуда. Ин, акаҷон, ку ин ҳами трезаҳое, ки ҳозир рӯ паро нистагиай, камера кесем, чанд сума? 580. Чанд ба чандан ё? 1,20 ба 1,40. И чия, сифаташ куҷоай, материали куҷоай? Тоҷикистонай. Нарха чанд гуфтӣ? 580 сум. Инаи кошкое ки ҳаста, ё чи? 60 ба 40-ай. Ё ани материали ҳами тоҷикистонан? Чанд сум местан ё? 150. Ё ҳамаш нами трезое, ки ҳамҷа мебинем, материалш тоҷикистонай? Инам ё чанд, ина ё чӣ хеланд? Ё на, ё ҳамаш тоҷикистон. 1,20 ба 1,30 размераш, а? 1,20 ба 1,30. Ҳардаям ё? Ҳамаш, а? Ё ани ҳамун нарх местан, 580 гуфта буде, на? Ҳамун нарх. Хоб, хай, ина. Инами светои, мақсад, инами ё чанди месака? 60 доллар квадратиш. 60 доллар квадратиша. И турецкий, а? Инаи сафеда чи? Ёш 40 доллар. 40 доллар. Куҷои материали куҷои? Турецкий. Турецкий. Иш инаи семиши? Семиш. Ёш ҳамаш як нарх. Ҳамаш як нарх. Фақат нами светиш фарқ мекунад. Хоб, агар мақсад ки заказ кунанд, месозен, размери заказ мекарди, а? Тоҷикиву турецкий ҳамаша месозем. Нами о? Ё аним чӣ хела, ё метраки ҳисоб мешавад, чӣ хеле? Метрш чандан ёра? Метриш чанд сума? 40. 65 сум. И барои даҳани трезаву нама хеле хеле ҷой. Хоб, ё аним ҳам ҳозир гуфтем нархош ҳамоан. Ҳамаш материали Тоҷикистон, мақсад турецкий заказ шава, агар меове, на? Турецкий мақсад. Аҳа. Хоб, ин, дӯстони гиромӣ, ҳамун рақамҳое, ки дар болои экран мебинед, шумо метавонед занг бизанед, размери мувофиқи дили шумо, як мехостагии шумо бародаромон тайёр мекунанд. Бо агар ба арзира дора боша, ба фикрам, ки доставка аним дора, бо арзон ани, мақсад ки доставкаш хелай баста, бо мақсад суҳбат мекунед, муомила мекунед, мумкин ки арзон ани мекунанд. Ё дарое, ки айсор меоранд, амво дароана нархоша медони, ака, чӣ хеланд? Ё даоҷа нархоша нагуфта будем, дароҷа нестан? Набуда. 550, 650. Ай качество чанд мекунад, ки ай размераш? Ду пара оҳан боша, 650 сум. Агар пластик оҳан боша, 550, 550 сомон. Хоб, бисёр нағз. Сохтанаш. Размер bir деса, ака? Размер кеса? Э, ина, бародаро, таъзи размер, мақсад, буридани ҳамин пластик.